ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту подписчикои муҳтарам, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар ва квартираро. Ҳама каса хубен, тинҷен. Ирӯза навори хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва квартирафурӯшӣ ҳастае ки бари шумо пешкаш мегардем тамошо кунед. Ва дӯстон, рақамҳоро мегзорем барои реклама кардан. Заминай, хонаҳай, мошинай, квартираҳай чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. Баъдан дар таги комментария нависен аз кадом территорияҳо хона дар кор, квартира дар кор, нафарое ки аренда комнат дар кортонай, заминтон дар кор барои харид кардан дар WhatsApp нависонен. наворҳои баъдина эълон мекунем барои одамои доштагӣ. нафарое ки дошта бошанд шумода занг мезананд. лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. Ман навора сар мекунам то охир тамошо кунем, бародари азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулӯ, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марҳамат, бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада роӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан назди ҳавлигӣ айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Гулбута, бародари азиз, поёни корвон. обши 3 дар хона дорад, 3 сотих замин дорад. масҷиди ҷамъахонӣ дар наздикиша мега, мактаб наздикиштай. хона ҳамин ҳолатай дӯстон. 3 сотиха, 3 дар хона 450 000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, маълумоти бештарша тариқи рақамҳои WhatsApp занг бизанен, боз муомила кунен. оиди нарх наво хулас чахчах куненда хона ки маъқул шуда боша бигиринша. як 4-5 дона сурат роӣ кардем, ба ҳамин суратҳо қабул карда рекламагузорӣ кардем. шумо вақте ки хона роӣ мекунед, ҳаракат карда видеонавор карда хушука роӣ кунед, рекламаи фасониш карда фурӯшта бигузорем, бародари азиз. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем дар ноҳияи Рӯдакиай, заправкаи Фирӯзда. 5 дар хона дораву 4,5 сотих замин масоҳат дорад, бародари азиз. 2 хонаш баракай, 3 хонаш кришадор. нарх 315 000 сомонӣ. аз пости корвон 4 километр мега. аз роҳи калон то хона 250 метр роҳ. раҳҳо ҳама семент, яъне асфалт мебошад. об свет доимӣ ҳай мега. чӣ хеле ки қайд кардиян, об света мега доимӣ. ира соҳибхона мега дӯстон. мо не, хонара 2016 сол сохтем. хонамон дорои техпаспорт қарор дорад, алиши ба мошин. марҳамат дӯстон, фақат нафарое ки конкретни харидорен 315 000 сомониш мегем. мехарида бошӣ агар занг бизан маслиҳат мекунем мега. дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбати мо дар ноҳияи Восе, деҳаи Дуржин мегам. дӯстони азиз, об ва свет дора, 3 дар хона дораву 4 сотих замин дора, бародари азиз. нарх 230 000 сомонӣ. об свет. хона дар назди мактаби Диржин мега. ибради Диржин мақсад ҳамсарҳад. магазин, масҷид ҳаст. дарахтони мевадиҳанда дора мега. соҳибмулк қайд кардиянд. ҷош ҷои ободай. 3 дар хона. хоб 3 дар хонаи 3 ба 5. кухни дора, баня дора, ҳоҷатхона дора, калидор дора, ҳамаш хулас ҳастай. хона ҳамин ҳолат 230 000 сомониш мегем. маълумоти бештарша дар рақамҳои дастӣ вавилон, рақамҳои дастӣ мегафон, WhatsAppшон 784 26 2 18 да. метавонем бо муроҷиат карда маълумоти бештарша бигирен.
лайкора гузорен. навори дарозе бародар азиз. 17 минут видео кардем. тамошо кунед ба ҳазур. хонаҳое ки маъқултон мешава аз номи канали мо занг бизанен. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. чунки мо ки реклама кардем аз номи мо гап занен арзонтон мекунад бародар азиз. оиди хона 230,000 сомонӣ ноҳияи восе деҳаи Дуржин. мардуми сарбаланди ноҳияи восе. нафаре ки аз ноҳияи восе хонахар ҳастен. навора тамошо кардеста бошен. нависен дар комментария ки мо наворора тамошо кардестем. хулас дӯстон, дар рафти тамошои наворои мо лайкора гузорен. ҳаракат карда имконияти лайк мондан боша. агар дар телефонотон лайкотона гузорен, дар канали мо подписатсия кунен, баъдан дар комментария нависен аз кадом територияҳо шумо дар хона дар корай. худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо наворҳои бадинра ҳаракат мекунем, пешниҳодтон бигардем бародар азиз. оиди хона худотон занг зада чахчах кунем бародар азиз. далши навора тамошо кунен, мо хаб мекунем. ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигимон равон кардан дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Гулистон. ҳамин наворои моро тамошо кунед дӯстони азиз. ҳамаи наворимон қариб пашти ки ба видео ҳай. хулас роҳимон мекунанд, мо навор мекунем. шукри худо ки пашти ҳаррӯза хонаҳоро савдо кардестем. вақте ки хона ки савдо шид, лишни хонаи ма савдо шава, як ҷуроам мегӯм ки ҳамин канал савдо кард. бо вай чо мекунад, роҳӣ мекунад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Гулистон. як хона дора, 3 сотих замин дора, 95,000 сомонӣ. 3 сотих замин, як временка дора, документ сертификат дора, обсвет дора. агар ягон квартира як хонага боша, алиша мешава. қарз дода намешава. замин мақсад шахсоне ки мехара, нимша метем, нимша наметем, хеле шахсиято нороҳат мо накунен. алишам хулас намешава. 95,000 сомонӣ, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Гулистон. ва дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қабул кардем дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Синоҳай. бачаҳоча, лайкора гузорен. ҳамин бихоҳем ки мо хурсанд шем, лайкора монен, далши наворои моро тамошо кунен. аз куҷо навор кунем, комментария кунен, тамом бародар азиз. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Зарнисор, сехонага. анаи квартира бародар азиз, доми 20 этажа ҳай, дар 10 этаж хонамон қарор дора мега. сехонага. хуб, нарх 385,000 сомонӣ. дар 385,000 сомонӣ метонен занг бизанен бихарен. обсвет дора, лифт ҳозирашта нестай мега. ба қарибӣ мешава. садик ҳастай. мактаб дута ҳастай. маҳаллаи Зарнисор, пеши таксиҳои Ҳисор, доми Мастирок. маълумоти бештарша худтон занг зада бигирен. аз мо фақат реклама кардан, аз шумо занг зада муомила карда, хайрдорӣ кардан. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ. анаи видеора ҳам ажда доштак, ман ҳам навориш кардам. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, болои автодром, деҳаи Сарчашма, сирвиш меганаш. ҳамхели адрес. як го аз 5 сотих замин ма мега ай ҳавлим ҷудо ка мефурӯшам. ин шахсият аз ҳисобе ки беморӣ доранд, ба хотири ҳал кардани камбудмон 1.5 сотих замин ма аз ҳавлим ҷудо мекунам, мефурӯшам мега. проса яъне ки сум дар кор шид. обсвети доимӣ дорем мега. нарх бо маслиҳате. кадомитон мехарен, дар WhatsApp дасти номерошам мегзорем.
занг зада маслиҳат кунед. Обсвет ҳастай пастяни ба бозори Кулуба ба лаби дарё 20 минут роҳ пиёда мераи. Инами ҳолат ина участкамон 1.5 сотиқша ҷидо карда мефурӯшем. Муомила кунед бародари азиз. Фақат занг зада савдо кунед, муомилаи соз карда кортона ҳал кунед. аз мо навор кардан, лайкора шумо гузоштан, дар WhatsApp чизе ки ҳаста роӣ кунед, рекламагузорӣ карда фурӯшта бигзорем бародари азиз. хоб хонаи фурӯшӣ равон кардан ки дар город Сафонова дар Русия, Смоленский област, дар Горни мебошад. Мега хона 2 этажа 120 метри квадрати бародари азиз. хоб чӣ бигем ака? иҷа камтар хато шид чӣ? не хато нашид. хоб ҳамин хона дӯстони азиз тамошо мекунем бародари азиз. 4 хона 16 сотиқ замин масоҳат. нарх 2 миллион рубл мега. ҳамин адресҳоро бародари азиз ҳаракат карда хушрӯ ҷобаҷо кард. видеотона хушрӯ роӣ кунед. аммо чӣ хел видео роӣ кардан ки ними видео дар Тоҷикистон, ними видео дар Русия. дӯстони азиз, ҳамин хушрӯ кард видеотона монтаж кунед, ҳаракат кард, ёки видеои пурра роӣ кунем, мо рекламаш кунем. нашоти хона мега ки 2 миллион рубл. телефоношона WhatsApp-ша гузоштан. хоб город Сафонова, Смоленский област, дар Горни мебошад. хона 2 этажа 110 метри квадрати, 4 хона 16 сотиқ замин, 2 миллион рубли русӣ бародари азиз. WhatsApp или дастӣ мегзорем. аз номи канали мо занг зада маслиҳат кунед. лайкотона гузорен. ами видео камтар ошибка шидагай. аз ҳисоби яка хадам узр мехоҳам бародари азиз. мақсад ки мака видео дароз ки буд, камтар саросима ки будем, бояд ака ами видеоро ман бояд хомӯш кунам, аз сар монтаж кунам, камтарек саросимаем бародари азиз. хулас бахшаи шумо. навора тамошо кунед. Далчихтон беҳтарин хонаи бародари азиз. خب دوستان عزیز، خانه فروشی روان کردن در ناحیه وخش جماعت 20 سالگی 8 سوتیق زمین دو در خانه داره. نرخش میگن که 95,000 سومون میگیم. آدرسش رو با دقت گوش میکنیم. کلیددار داره، فورات بنیش میکنی. خانه ها 3 با 540 آب سوید داره. از بازار گلستان 1200 متر دورتر، لبی راهی کلان، مکتب قریب 1 کیلومتر دورتر میگم. خانه ها حجت سرتیفیکات قرار داره. یک ماشین قم، یک ماشین شبن، یک ماشین سنگ، یک ماشین خاک، یک استولبه، 4 دانه شифрش میگه پدرکه. خلاص معلوماتی پرشه زنگ بزنین همراه سوی ملک مسئولیت کرده بگیریم. مخور باشه برادر عزیز. و دوستان عزیز، باز خانه فروشی نزدیک حولگی است که در شهر دوشنبه در ناحیه اسماعیل سامانی کوچه نواباد 6 سوتیق زمینه 4 در خانه داره. نرخش 230,000 سامانی میگن. مشروط 27 مکتبی 68 دمه خانه فرزندان میگن. مکتبی شهریده خلاص داخل میشه میخونه اسماعیل سامانی. اوبسوی داره 4 در خانه 2 تاش در زندگی کردستم، 2 تایگش مقصد ریمونتش ناتمامه. نرخش 230,000 سامانیش گفتیم. معلوماتی پرشه در نمره واتساپ، در نمره دستی مرمه خودتون زنگ زده معامله کنیم برادر عزیز. بعدا حرکت کرده لایکتون گذارین. امی کانال دا подписаться سکنین. اگر که شما خانه خر باشین، کوارتیر خر باشین، زمین خر باشین، نوارو به خاطر شما های. خلاص
оиди хона бо худотон ватсап дастӣ мегузорем, занг бизанен, муомила кунен. ва дӯстон, боз замини фурӯшӣ равон кардан дар шаҳри Ҳисорай, деҳаи Уртабуз. 40,000 сомонӣ, 3 сотих замин, об свет дора, документо масъалаш мега сертификат дора. Касе мехара, давернус метем, хонаша мекуна. Мактаб, магазин наздик, мошин то пеши хона мия. шумо дӯстони азиз ами 3 сотих замина дар 40,000 сомонӣ харидорӣ карда метонен. ина марҳамат, ватсапшон 7304. касоне ки эҳтиёҷ ба замино дорен, занг бизанен. нарх навои хонаҳо, квартираҳо, замино дӯстон рӯзто рӯз бениҳоят қимат мешавад. Сабаб дар чиз? Чунки чанд фоизи давлати мо кӯҳая, чанд фоиз ҳамвория. худтон дӯстон натиҷаи гапа бигирен. ба ҳам хотир мо ҳамворӣ кам дорем, ба ҳам хотир дӯстони азиз нархҳои мо рӯз то рӯз қимат мешавад. ҳаракат карда бихарен шумо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан дар қитъаи 6 бардар азиз. шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6. 270,000 сомонӣ, 12 сотих заминай, 3 дар хона дора. ватсап дастӣ мегузорем номераша, маълумоти бештар бигирен. свет дора, мактаб Садиқ, магазин наздикай, об дора мега, 3 дар хона бо калиддорш. хона беҳтаринай, одамои конкретни занг бизананд, боз муомила мешава. ҳуҷҷато созай, фақат дарунша ремонт мекунен, тамом. дару тиреза дора, ҳамаш мақсад ҳастай. хулас ҳамихеле гапо. дӯстони азиз, лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки бошад дар ватсап дар аввали навор мондагием. ҳаракат кардан ями ако видеонавор карда рой кунен. агар шумо хонахар, заминхар, квартирахар бошен, дар канал подписатсия кунен. яъне ки мо навор кардем, шумода смс мерава. ҳаракат ка оиди хона, занг бизанен, масъия кунен, хона маъқул боша бигиринша.